Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 11 январ аст ва шумо нашри нави барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим мебинед. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи мавзӯъҳои барнома. Дарозумрӣ хуб аст ё бад? Пизишкон мегӯянд, мақомоти тоҷик бояд барои ҷилавгирӣ аз мушкилоти марбут бо пиронсолон омода бошанд. Як кас бояд бар онҳо нигоҳубин кунад. Барои ҳамин аз ҳоло бояд ҳама вазоратҳо тайёрӣ бинанд ба ин дарозумрӣ. Муҷозоти оилавӣ: як намояндаи мухолифони ҳукумат ва волидону хоҳарашро ғоибона дар Тоҷикистон ба муддатҳои дароз ба зиндон маҳкум карданд. Ва Нилуфар Мирхонова, ки ҳамчун маликаи фаҳшо шинохта мешуд, аз Туркия ихроҷ гардид. Ӯ бо роҳи фиреб занону духтарони зиёдеро ба фоҳишахонаҳо бурдааст. Аммо шурӯъ мекунем аз як хабари дигар. Рӯзи 11 январ заминларзаи минтақаҳои Тоҷикистонро такон дод. Сокинон дар Душанбе ва вилоятҳои Суғду Хатлон гуфтанд, ки зилзила тақрибан 3 дақиқа давом кард. Ба иттилои хадамоти геофизикии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, ҳодиса соати 14:20 рух дод. Маркази заминларза 250 километр дуртар аз ҷануби шарқи Душанбе, дар ҳудуди Афғонистон будааст. Манбаъ дар эъломияе гуфт, қувваи зилзила дар маркази он 5 дараҷа, дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Хатлон, Душанбе, Рашт 3 дараҷа ва дар Суғд 2 дараҷа будааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, дар бораи талафот ва зарар гузориш нарасидааст. Тӯли миёнаи умр дар Тоҷикистон ба 76 сол расида, фавт ду баробар кам шудааст. Ин изҳоротест, ки ахиран дар паёми солонаи президент садо дод ва ӯ зиндагии беҳтарро сабаби чунин вазъ номид. Тибқи омори расмӣ, ҳоло дар Тоҷикистон беш аз ним миллион афроди бузургсол зиндагӣ мекунанд, ки 6 дарсади аҳолиро ташкил медиҳанд. Нафарони солманд сирри дарозумрии худро ба ҳамкоронам Сарвинози Рӯҳулло ва Барод Юсуфӣ нақл карданд. Абдуҷаббор Абдумаликов, сокини 93-солаи шаҳри Душанбе, 47 сол омӯзгор кор кардааст. Сарфи назар аз сину соли бузург, ӯ барои хабаргирии набераи тоҷираш ба фурӯшгоҳи Садбарг омадааст. Барои мӯйсафед дар ин сину сол роҳ рафтан чандон мушкил нест, зеро роҳ рафтану ҳаракат карданро барои худ варзиш медонад. Ман тавсия мекунам, ки ҳамеша ҳамин авқотҳои серғизо истеъмол кунанд, барои ки авқоти серғизо саломатии одама ҳаматарафа аз ҷиҳати, масалан гем, гигиенӣ бисёр бисёр муҳофизат мекунад. Дуюм, дар ҳавои тоза бисёртар ҳаракат кунанд, хоб нараванд, аҷо ҳаракат кунанд, доим дар ҳаракат бошанд. Ҳатто ҳамин баъд дар тинҷи, оромӣ, содагӣ давлат бун ҳамеша тарафдор бошанд, дуогӯ бошанд, ки ин инам як воситаи бузурге аст, ки инсонро ҳамеша шод мекунад. Агар ҳамин шодӣ набошад, мо ҳеҷ кор карда наметавонем. Як пурсиши мо ҳам миёни сокинони солманд нишон дод, ки онҳо сирри дарозумрии худро ба чанд омил рабт медиҳанд. Мегуфтанд, ки одамои кӯҳистон 20 сол зиёд умр мебинад. Ҳавои тоза, меҳнат, меҳнат бисёр хуб буда. Организм ман тамом давлатҳои дунё варзиша вай кардиян, ин саломатида фоида дорад. Ҳам хун ман ҳамин намаки ки ҳоли ҷамъ мешавад, хонда шинӣ, гизала мешӣ. Ба қатъи наберавӣ, ҳама раққосаю, ҳама телевизору, ана ҳамин бо гардӣ хеле саломатӣ нағз мешавад. Бисёртар хуб мешавад ба китобхонӣ, ба ягон корҳои ҷисмонӣ, барои корҳое ки камтар одам асабоният шавад, беҳтар умри вай дароз мебинад. Лекин афсӯс, ки шароити зиндагии ҳозира маҷбур месозад одаморо, ки ба як проблемаше гирифтор шаванд. Аллакай ин таъсири манфӣ мерасонад ба ҳар як орган, ба ҳар як торҳои нозуки асаби вай. Агар шароитиш соз бошад, зиндагиш соз бошад, умраш дароз мешавад. Чува не, умраш дароз мешавад. Инвалидо ва нафақахӯро буданд. Ба гуфтаи Саодат Камолова, сармутахассиси Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ оид ба геронтология, омили генетикӣ ё ирсӣ ва тарзи ҳаёти солим сабабҳои аслии дарозумрӣ буда метавонад. Умри одам дароз мешавад, чунки шароити зиндагонӣ хуб аст, хӯрокворӣ хубтар аст ва хизмати тиббӣ ҳозир хубтар шудагӣ дар ҳама давлатҳо, ҳамчун дар Тоҷикистон, ва ҳама нафақа мегиранд. Саодат Камолова дар мавриди вазъи пиршавии аҳолии Тоҷикистон таҳқиқотҳое анҷом додааст. Тибқи пешбинии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, аҳолии аз 60 болои кишвар то соли 2030 11,5 дарсади аҳолиро ташкил хоҳад кард, ки ин метавонад мушкилиҳо ҳам ба дунбол дошта бошад. Олимон пиршавии аҳолиро як аз инқилоби ором менамоянд ва бисёр мушкилӣ бояд пайдо шавад. Барои ҳамин дар чӣ соҳаҳо? Дар тандурустӣ, пенсия, нигоҳубин. Агар умраш дароз бошад, баробир пир мешуд, бемор мешуд, як кас бояд бар онҳо нигоҳубин кунад. Барои ҳамин аз ҳоло бояд ҳама вазоратҳо тайёрӣ бинанд ба ин дарозумрӣ, чунки ин бисёр проблемаҳои зиёд пайдо карданаш мумкин. Солмандон дар Тоҷикистон ҳама тақрибан мушкили ҳамсон доранд: нафақаи ночиз, камбуди ҷойи зист ва набуди шароити хуб дар даврони пирӣ аз мушкилотест, ки домангири аксарияти пирони тоҷик аст. Аммо зиндагии онҳое, ки дар деҳот давраи пирӣ меронанд, ба фарқ аз дарозумрони шаҳрнишин осонтар гуфта мешавад. Вазорати тандурустӣ ҳам гуфт, ки умри миёнаи сокинони рӯстоӣ дар муқоиса бо шаҳрнишинон 5,2% бештар буда, умри миёнаи мардҳо баробари 74 ва занҳо 77 сол будааст. Инро ба он марбут медонанд, ки дар рӯстоҳо анъанаву арзишҳои суннатии тарзи муносибат бо пиронсолон то ҳанӯз пос дошта мешавад ва онҳо ҳам дар иҳотаи наздикон худро хушбахттар ҳис мекунанд. Ҳафтаи оянда, 17 январ, дар нахустин рӯзи фаъолияти Парлумони Аврупо дар соли 2024 дар мавриди қатъномаи оиди Осиёи Марказӣ овоздиҳӣ сурат мегирад. Дар тарҳи қатънома, аз ҷумла аз беҷазо мондани онҳое, ки ҳуқуқи инсонро поймол мекунанд, изҳори нигаронӣ шудааст. Қатънома инчунин ба тафтиши мустақилонаи шикоятҳо аз шиканҷа даъват мекунад. Дар тарҳи қатънома таъқиби рӯзноманигорон, блогерон, ҳомиёни ҳуқуқ ва фаъолони шаҳрвандӣ низ боиси ташвиш дониста шудааст. Ин қатънома аз панҷ кишвари Осиёи Марказӣ даъват мекунад, ки зиндониёни сиёсиро озод кунанд. Дар ҳамин ҳол додгоҳи дар Тоҷикистон як намояндаи мухолифони ҳукуматро бо падару модар ва хоҳараш дар ғайбашон ба муддатҳои дароз ба зиндон маҳкум кардааст. Додгоҳи Хуҷанд ҳукмҳои Илҳомҷон Ёқубов, собиқ раиси бахши ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, падараш Дадуҷон Ёқубов, модараш Очаҷон Ёқубова ва хоҳараш Мунира Ёқубоваро моҳи декабри соли гузашта содир кардааст. Ҳамаи онҳо дар хориҷа ҳастанд. Илҳомҷон Ёқубов ҳоло раиси анҷумани муҳоҷирони Осиёи Марказӣ ва узви Паймони миллӣ, эътилофи чор созмони мухолифи давлат дар Тоҷикистон мебошад. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. Дуруд бар шумо. Метавонед бигӯед, ки назари Илҳомҷон Ёқубов ба ҳукм чӣ аст? Салом, Шаҳло, ва дуруд ба бинандагони гиромӣ. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд ҷузъиёти ин ҳукмро ба Радиои Озодӣ шарҳ надоданд, вале як манбаи наздик ба тафтишот бе зикри номаш рӯзи 11 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, дар мурофиа наздикони ин хонавода ширкат доштаанд ва Дадоҷон Ёқубов, падари Илҳомҷон, ба 14 сол, Очаҷон Ёқубова, модараш, ба 7 сол ва Мунира Ёқубова, хоҳараш, ба 5 солу 5 моҳи зиндон маҳкум шуданд. Ба қавли ҳамсӯҳбатони мо, ҳамаи онҳоро бар асоси банди тундгароӣ муҳокима карда ва гунаҳгор кардаанд. Ёқубов мегӯяд, мақомоти интизомии Хуҷанд ҳанӯз дар соли 2016 акси ӯро дар қатори шахсони таҳти ҷустуҷӯ гузошта буданд. Вай меафзояд, баъд аз мамнӯъ шудани фаъолияти ҳизби Наҳзати Исломӣ дар соли 2015 кишварро тарк кард ва соли 2016 пас аз фишору таҳдиди мақомот волидонашро низ ба назди худаш овардааст. Хуб, мақомоти Тоҷикистон аз соли 2017 ба ин тараф парвандаи шахсони гумонбарро, ки дар хориҷа ҳастанд, дар ғайбашон баррасӣ мекунад. Ҳамин тавр не? Бале, бибинед, ҳукми аҳли хонаводаи Илҳомҷон Ёқубов нахустин нест. Додгоҳи вилояти Хатлон Шамсиддин Саидов, яке аз собиқадорони ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломиро соли 2018 дар ғайбаш ба 15 соли зиндон маҳкум карда буд ва Муҳиддин Кабири, раиси Паймони миллӣ ва раҳбари ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ низ дар соли 2018 дар ғайбаш ба солҳои дарози зиндонӣ маҳкум шуда буд ва амволи вобаста ба ӯ мусодира гардидааст. Ва дар пайи талаби ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмони кишварҳои байналмилалӣ, додгоҳи вилояти Суғд августи соли 2018 Хайрулло Мирсаидов, хабарнигор ва раҳбари пешини КВН Тоҷикистонро, ки маҳкум ба зиндон шуда буд, шартан аз зиндон озод кард, вале доғи судиро аз номи ӯ набардошт. Баъди он ки Мирсаидов охири соли 2018 барои табобат ба Гурҷистон рафт, додгоҳи шаҳри Хуҷанд ӯро ғоибона, яъне дар ғайбаш, ба 8 моҳи зиндон маҳкум кард ва таҳти ҷустуҷӯ қарор дод. Сипос барои суҳбати фарогир. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Шумо барномаи ахбори радиои Озодиро тамошо доред. Нилуфар Мирхонова, як зодаи Ӯзбекистон, бо тахаллуси хонум Клодро аз Туркия ихроҷ намуданд. Ин занро маликаи фаҳшо низ ном мебаранд. Ӯ ба одамрабоӣ, қочоқи инсон ва маҷбур кардан ба танфурӯшӣ муттаҳам мешавад. Дар ин бора консулгарии генералии Ӯзбекистон дар Истанбул хабар додааст. Ин зани 35-соларо дар чаҳорчӯби амалиёти Қафас 28 дар вилояти Чаноққалаи Туркия дастгир карданд. То замони боздошт Мирхонова дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошт. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқ маълум карданд, ки ӯ барои вуруди ғайриқонунии занону духтарони зиёде аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Русия ба Туркия мусоидат намудааст. Ҳамаи онҳо бадтар ба танфурӯшӣ водор карда шуданд. Ба навиштаи расонаҳои Туркия, Мирхонова барои ташкили фоҳишахонаҳо моҳе то 40 000 доллар даромад мегирифтааст. Ба ӯ аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. Гуфта мешавад, ки Мирхонова 15 рӯз пеш барои дарёфти шаҳрвандии Туркия бо асноди қалбакӣ бо нафари турк издивоҷ намудааст. Дар ин бахши барнома рӯ меорем ба Булғористон. Дар ин кишваре, ки замоне дар зери нуфузи Москав қарор дошт, ақаллияти бузурги мусулмонон ба сар мебарад. Дар солҳои шӯравӣ исмашон ба номҳои булғорӣ вазъ мешуданду давлат кӯшиш мекард онҳоро аз анъанаҳои исломӣ дур намояд. Вале мусулмонони минтақаи Родоп расму русуми худро ҳам ҳифз намуданд ва то имрӯз онро иҷро мекунанд. Мумин Аҳмадӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Аҳмад Гюлеви 24 сола бо арӯси зебои худ Айсел Героваи 23 сола, ки чеҳрааш пур аз сафедӣ ва чашмонаш пӯшида аст, издивоҷ мекунад. Ин тарзи издивоҷ расми қадимии ақаллиятҳои қавми помаки пайравони дини ислом дар Булғористон аст. Хонаводаи Айсел дар деҳаи дурдасти Рибновои Булғористон зиндагӣ мекунанд, ки солҳо боз дар 2 рӯзи зимистон бо чунин шева маросими арӯсӣ баргузор мекунанд. Дар аҳди шӯравӣ, ки Булғористон кишвари социалистӣ буд, ин маросимро манъ карда буданд, вале баъд аз фурӯпошии низоми коммунистӣ дар солҳои 90-уми асри гузашта он дубора эҳё шуд. Як бахши муҳими арӯсӣ дар рӯзи аввали маросими тӯй ороиш додани чеҳраи арӯс аст. Дар рӯзи дуюм бо ҳузури хешу табор ва аҳли деҳа маросими рақсу бозӣ ва бурдани арӯс ба хонаи домод сурат мегирад. Ният дар он аст, ки арӯс бояд ҳамеша чунин зебо бошад. Вақте ки чашмони ӯ пӯшида аст, мо ба дасташ оина медиҳем. Мақсади асосӣ ҳифзи зебоии ӯ аст. Ҳангоми таҷлил аз ин маросим дар кӯча ҷавонон даст ба дасти ҳам ба таври даврашакл мерақсанд. Тақрибан 2 соат дар кор аст, то чеҳраи арӯс дур аз чашми домоду хешонаш аз ҷониби пайвандони наздики арӯс оро дода шавад. Маросими арӯсӣ 2 рӯз аст. Рӯзи аввал барои домод аст, ки дӯстону хешонашро даъват мекунад ва ба онҳо таом медиҳад. Рӯзи дуюм асосӣ ва бори дигар ба дӯстону хешон таом медиҳем ва хурсандӣ мекунем. Дар рӯзи тӯй Айсел Герова бо чашмони пӯшида то макони лозим мерасад ва бо шавҳари ояндааш во мехӯрад. Танҳо замоне чашмонашро мекушояд, ки онҳоро расман никоҳ мекунанд ва бо ҳам зану шавҳари қонунӣ мешаванд. Гузориши ҳамкорам Камар Сиято буд. Ва дӯстони меҳрубон, бо ҳамин матлаб барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро хулоса мекунем. Ташаккур аз ҳамаи шумо, ки ин 15 дақиқа моро ҳамроҳ будед. Чун ҳамеша, хабарҳои бештарро шумо азизон метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамин гуна саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники дар хидмати шумост. Агар шумо хабар ва ё аксу наворӣ доред, бароямон фиристед. То мулоқоти фардо худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.